дар мактаби интернати деҳаи кадучи ноҳияи восе сабзали баротов ба сифати усто кор мекунад. маълумоти миёнаи умумии техникӣ дорад. дар баробари он ки бо болғаю дигар воситаҳои меҳнат хуб муносибат карда метавонаду манфиаташ ба ҷомеа мерасад, завқи баланди шеъргӯӣ ва китобхонӣ ҳам дорад. нисбат ба китоб эҳтиром доштанаш моро назди ӯ овард. ҳама рӯза мехонад. зиёда аз 1000 мисра шеърҳои гуфтаи классиконро аз ёд кардааст. ғизое ки аз китоб мебардорад ба ӯ рӯҳу илҳоми тоза мебахшад, мегӯяд ӯ. савқи китобхонӣ аз ҳам давраи овони мактабхонему, баъд дигаре даврае ки ҳамин ронанда шудему, баъд ҳамин вақтҳои бекорӣ дар ҳамин дуруни мошин мешидем бекор, ҳамин маҷбур шудем ки ҳамин китоб ба даст бигирему, мутолиа кинему, як чизе бахнем. барои чӣ маҷбур? маҷбур не ҳамин ҳавас буд, ҳамин чиз ҳавас. як завқе аст, ҳамин ба одам як ғизо як ҷонбинӣ васеъ мешавад. мисол як чиза мефаҳми хуб аз ганда сиёҳасафӣ новобаста ки ту маълими олими китоб хондан як шарт аст, бояд бихонӣ. сабзалӣ мақсад дошт ки дар озмуни ҷумҳуриявӣ аниси кунҷи танҳоӣ даври ноҳиявии он иштирок намояд. ӯ интизор буд ки ӯро ба озмун даъват мекунанд, аммо аз баргузории он ӯ бехабар монд. мо ҳамин озмони фуруғи субҳи доноӣ огоҳ будему, азбас ки даъватмон накарданд чӣ накарданд, тайёрӣ доштем ки мисол ҳамон озмонда иштирок кунем. аз рӯи иттилои мо ба мисли сабзалӣ нафароне ки завқи баланди китобхонӣ доранд дар деҳотҳо шумораашон бисёр ҳастанд. мутаассифона на ҳамаи онҳо ба озмун ҷалб карда шуданд. сабзалӣ орзу дорад ки дар даври вилояти озмун иштирок намуда маҳорати шеъргӯии худро нишон диҳад, вале намедонад ки дар ин хусус ӯ ба куҷо муроҷиат намояд. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид.